салом, дӯстони азиз. Ин аст канали мо. Канали ман ном дорад Мама Теҷеке. Канали мо влогове мебошад. Мо зиндагӣ мекунем дар шаҳри Сочи. Дар канали ман шумо ҷойҳои зеботарини шаҳри Сочиро хоҳед дид. Дастгирӣ кунед. Подписатсия бо зангулаш, лайкро фаромӯш насозед. Дастгирии шумо пешравии мост. Аз ҳаматон миннат дорам. Ташаккур. дӯстони азиз салом, умедворам ки иншоалло ҳаматон хуб ҳастен, сиҳату саломат ҳастен. агар аз мо пурсед, мо ҳам худоро шукр бад нестем, дар ғарибиё ҳамроҳи аҳли оиламон кор ва зиндагӣ карда гаштем. имрӯз ман влога сар мекунам ай ҷои корам. ҳозир дар садик тихи часай мо қати дугонам питса заказ кардем, иқарак роллы заказ кардем. хостем ки вақти кӯдако хоҳан камтар асабомонро ором кунем, бишинем камтар чой бинӯшем, чой хиракон кунем. инами хел баъдаи тихи час, баъдаи хоб бо рӯзи кории мо давом мекунад. вақти кӯдако хестанд, кӯдакоро бо дарси физкултурада мебарем. ина дар иҷа кӯдакои мо, кӯдакои 2 сола 3 сола дарси физкултурада заниматсия кардистанд. инами хел дар иҷа боша мо расмои имрӯз кашидагиимонро дар намоиш гузоштем. бисёр шава уже кӯдако гирифта бурданд. инами хел кӯдакоро хеле дар ладошкашон краскара шакидагиемо ва ё дар болои коғаз ҳам хел мондагиянд. баъд айё мо парранда кашидагием. инами хел рӯзи кори ма гузашт имрӯз. фақат видеои маро тамошо мекунавӣ ба чай қаҳани просмотрро равӣ пур кардагиай. молодец. Чья уходку нам намедоним, фикри я уходку не грифтаем. Шакаровка. Шакаров, да бегай шакаров фурден, диденака. И бачаки ханира шакаров фурден бегай. Магар шакаров не лапчику мекунем. Мне в пятницу с часу до 5. Дӯстони азиз, намакоро тамом кардем, тарафи хона рафтаистем. Мегем ки яксни магазин бурем авалон. Шакаров мегам буки намедонам ако хай. Магарм ки гапи мардака магарам дар замин намонем ака. фақат видеои маро ҳамин тамошо мекуна. худоя хеле мардака ина якҷо мебин. як таим бидай худо мара додаист. худоро шукр. фақат намида телефонаш видеои май намондагиай тамошо мекуна. просмотрро ҳам пур кадай. да 2 моҳ ай 4000 соат бисёр шудад. Папа, это майдоз мо магазин медуем, хайна магазин магнит, наси боша ягон чи мехарем, маҳсулоти шакарова хона дабарем шакарова мекунем. салом дӯстони азиз, бо як бори дигар ина ма кор омадам. шакаре ки мардак заказ кардак шакаровку гуфтак. ина иҷа шакаровка дестамака. рости бия ма фаромӯш кардам ки снимат кунам сразу. чиёша ҳамаша тайёр кардем, уже дохтем. дар иҷа пиёз, бодринг, помидор ҳамаша якҷоя кардагӣ дохтем. не қачикидамаш намакш кардам. ҳамаша мечкам. санг қати асосӣ мечкан шакароваро, не ки санг бо намок гум кардем. барои ҳамин ин кафгирча қати ма мечкам доимо. инами хел ҳамаша якҷоя карда инами хел мечкам. зелена гуфтам, нагуфтам, намедонам. ҳамаша якҷоя карда инами хел мечкам. дадам тавақча. чиқаре ки гуфтагӣ бидам дар як влогам тавақча рамаи Тоҷикистон амрӯ соли омадагим довардагӣ бидам. соли 2002 инака нами чандин солаки 18-19 солаки қатима тавақча дами Россия. инам хеле дӯстони азиз, имрӯз 24 мартай. ҳаво бисёр ҳам нағз будак имрӯз. барфу овушидистанд, ҳолои чал. инам хеле
ози насиб бошад кефирша медозем. Тарактигамичкамаш кефирша медозам. овози худам пасе ва хелом ки даи чик-чики бои шакаро якборатар бо овозма нашнавидестен. Насиб боша ваъда метам ки чӣ мехарам. Чиш мегам? Микрофон. шакаро вазирш чака ине ки хай дар Россия несте чака бароям ха кефир гирифтем хай кефири 2.5%, кефири нағзай. Ха кефира мерезам. یاد کردم آچه جان خانه و ایوانی تره نانی گرم و شکر و لبی چکدانی تره شیشتنای لبی با دیده پزمانی تره خنده های شکرین و لبی خندانی تره در دلی باغ پدر جلوه و جولانی تره باچه جان فهمیدم نوغمی هجرانی تره باچه جان ای آچه جان باچه جان ای آچه جان باچه جان ای آچه جان ای آچه جان جان آچه جان آچه جان گردشی چرخ گردشی آستینی تو بود دیدنی دور بد و چشمی جهان بینی تو بود همه آیزی ازل بسته آینی تو بود خطی رهوار جهان رهزی خطی چینی تو بود سربهار گل زدهی کرتهی نقشینی تو بود چون چکنوار تو گل دوغی بالینی تو بودی. دوستانی عزیز این شکرهای ما تیار شد. مرحمت شکرآخری بیایید. شکرهای کلوبی. дӯстони азиз дар ҳамин ҷо навори имрӯзаи мо ба охир мерасад. то наворҳои оянда сарбаланду хонаобод бошеду дар паноҳи аллоҳ бошед. дар канали мо обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш насозед. хайр.